дар маркази шаҳри Ҳисор ба муносибати рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳпаймоии идона баргузор гардид. Дар роҳпаймоӣ, ки дар хиёбони ба номи Исмоили Сомонӣ сурат гирифт, беш аз 3000 нафар сокинони касбу кори гуногун аз ҷумла варзишгарон, донишҷӯёну хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, омӯзгорону аҳли зиё, кормандони соҳаҳои тандурустию фарҳанг, занону ҷавонони фаъол иштирок намуда, эҳтироми парчамро ҳамчун рамзи давлатдорӣ, истиқлолу озодӣ ва арзиши бебаҳои миллӣ ба ҷо оварданд. Зеро эҳтироми парчами давлатӣ ва расидан ба қадри он ҳамчун яке аз рамзҳои муқаддаси ватани соҳибистиқлоламон аз ҷумлаи вазифаҳои ифтихорӣ ва қарзи шаҳрвандии аҳли ҷомеаи мо ба ҳисоб меравад. Сипас дар кохи фарҳанги шаҳр чорабинии тантанавӣ доир гардида баромадкунандагон қайд намуданд, ки таҷлили санаи мазкур эҳтиром ба ин рамзи давлатӣ бедор намудани эҳсоси ватандӯстиву хештаншиносии шаҳрвандони мамлакат аз ҷумла насли ҷавон мебошад. Имрӯзҳо бо шарофати ҷаҳонпаҳлавонони тоҷик парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар мусобиқаҳои сатҳи баланди ҷаҳонӣ парафшон гардида боиси ифтихору сарфарозии кулли тоҷикистониён мегардад. Бо парафшон гардидани парчами давлатӣ ва садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ эҳсоси ватандорӣ дар қалби ҳар соҳибватан бедор мешавад. барномаи рангини идонаи омоданамудаи ҳунармандони бахши фарҳанги шаҳри Ҳисор, ки тараннумгари ватан, муқаддасоти миллӣ, ваҳдату дӯстӣ ва зебогиҳои диёр буд, ба чорабинӣ шукӯҳи тоза бахшид. баъд аз чорабинии тантанавӣ дар кӯчаи Бобоҷон Ғафурови маркази шаҳр як бинои баландошёнаи истиқоматӣ иборат аз 69 ҳуҷра ба истифода дода шуд. дар саҳни бино майдончаи замонавӣ барои истироҳату фароғати сокинон ва бозии кӯдакон бунёд гардидааст. иншоати мазкур 10 ошёна буда дар доираи таҷлил аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида, дорои шароити муосири зист мебошад.